Assalomu alaykum. Мелик Аброр Шарипов иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ дар синни 92 буда вазъи саломатияш низ мӯътадил аст. соли 1944 дар синни 16 солагӣ ба фронт сафарбар шудааст. баъд аз хотимаи ҷанг то соли 1949 дар кишвари Олмон ба ҳайси ронанда фаъолият намудааст. ҷанговар Мелик Аброр Шарипов давраҳои ҷангро ёдоварӣ намуда мегӯяд борҳо бар зидди душман ҷангидааст. рӯзҳои сангинро ҳамроҳи ҳамсафаронаш аз сар гузаронидаанд. дар майдони ҷанг Мелик Аброр Шарипов дӯстон аз кишварҳои дигар пайдо намуда якҷоя зидди душман мубориза бурдаанд. ӯ мегӯяд ҳамсафаронаш аз кишвари рус ба вай забони русиро омӯзонидаанд то дар байни душман сарсон намонад. Мелик Аброр вақте ба ҷанг сафарбар шуд хеле ҷавон буд ва бо силоҳ кор карда наметавонист. дар фурсати кӯтоҳ кор бо яроғро низ омӯхт. Мелик Аброр Шарипов вақте аз давраҳои ҷанг ёдовар мешавад, фавти дӯстонаш ба хотираш мерасанд ва хеле андӯҳгин мегардад. ӯ мегӯяд дар ҷанг ҷавонони зиёд дар роҳи ҳифзи ватан ҷон бохтаанд. аз ҷумла дӯстони зиёди ӯ низ дар майдони набард қаҳрамонона ҳалок гардидаанд. Мелик Аброр Шарипов аз зиндагии имрӯзааш шукр мегӯяду аз сулҳу суботи ватан мефахрад. Мелик Аброр Шарипов соҳиби 6 фарзанд, 19 абера, 33 абера ва 2 чабера мебошад. имрӯз ҳамроҳи писараш Обид Шарипов ва аҳли оилаи ӯ дар маҳаллаи Себзор, кӯчаи Суворов умр ба сар мебаранд. Мелик Аброр Шарипов то соли 1986 дар автобазаи Сисе фаъолият бурдааст. аз он пас нафақахӯр мебошад. лаҳзаҳои мудҳиши ҷангро ба фарзандону наберагонаш нақл намуда таъкид медорад ба қадри зиндагии осоиштаи имрӯза бирасанд. ҳазорҳо нафар фиристовдагони Тоҷикистон дар майдонҳои ҷанг ҷасурона иштирок варзида қаҳрамониҳо нишон додаанд. дар муҳорибаҳои ҷанги бузурги ватанӣ беш аз 260 000 фиристовдагони Тоҷикистон иштирок намуда, аз ин теъдод беш аз 92 000 нафарашон ҳалок гардидаанд. ин ҷавонон кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе, авангард, пешоҳангони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, наврасони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳраки Ҳолбуг, кормандони шӯъбаи маорифи ноҳия иштирокчиёни аксияи тозагии соҳил мебошанд. аксияи тозагии соҳил бо иқдоми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 6 май бахшида ба эълон гардидани 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 гузаронида шуд. иштирокчиёни аксияи тозагии соҳил дар ноҳияи Восе ба ҳашар баромада ин соҳили дарёи Ёғсуро аз партовҳо тоза намуданд. мақсад аз базур намудани чунин аксияҳо дар ноҳия баҳри тоза намудани соҳилҳои ноҳия аз ҳар гуна партовҳо ва ин ташаббус бахшида ба эълон гардидани соли 2018 соли рушдисои ва ҳунарҳои мардум ва чӣ тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор. дар аксияи тозагии соҳил бо истифода аз чунин техника партовҳои солҳои зиёд хобида тоза карда шуда замин ҳамвор карда шуд. барои ташкил намудани боғ ҳамин тавр иштирокчиёни ин чорабинӣ дар ин мавзеъ шароити мусоид фароҳам оварданд. ҳамин тавр соли гузашта дар канори дигари соҳил ки роҳи оҳан мегузарад шафати онро аз партов тоза намуда боғ бунёд намуданд ки бо дарахтони гуногуни сояафкан ва мевадиҳанда имрӯз ана ҳамин гуна манзараи ҷолибу диданӣ дорад. иқдоми кормандони милитсияро дида сокинони маҳаллаҳои назди соҳили дарё ба ҳашарчиён ҳамроҳ шуда дар тоза намудани соҳил саҳми худро гузоштанд. зиёда аз 200 нафар байкерон аз 4 давлат ба Хуҷанд омаданд. онҳо дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд бо парафшонии парчами давлаташон давр заданд. байкерон дар доираи фестивал бо ном Мотофестивал 2018 аз Қазоқистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон ба шаҳри Хуҷанд омаданд. сипас бо ҳамроҳии байкерони тоҷи Хуҷандро давр заданд. Бобур Пулатов байкер аз ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. ӯ ҳамроҳи 40 нафар аз байкерони ин давлат бори аввал ба Тоҷикистон омад. Бобур мегӯяд меҳмондӯстиву табиати зебои Хуҷанд ба ӯ писанд шудааст. ин байкер аъзои клуби Витвини Ӯзбекистон мебошад. меҳмонон аз шаҳри Гулистон то қасри арбоби ноҳияи Бобуҷон Ғафуров роҳро тай карданд. онҳо аз ҷойҳои таърихии ин ноҳия дидан карданд. баъдан байкерон дар Хуҷанд назди майдони ситораҳо гул гузоштанд. байкерони тоҷик гуфтанд ки ҳамасола дар кишварҳои гуногун бо парафшонии парчами тоҷикон давр мезананд.
то ин вақт клуби ирбиси тоҷикистон ки фарогири даҳҳо байкерони тоҷик аст ба тамоми гӯшаҳои дунё сафар карда зиёда аз 200 000 километрро ба воситаи мототсикл тай кардааст. онҳо аз иттиҳоди давлатҳои мустақил то амрикову аврупо парчами тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. дар доираи сафари байкерони 4 давлат ширкати мегафон тоҷикистон ба онҳо алоқаи мобилӣ ва истифодаи ройгони интернетро дар дохили тоҷикистон фароҳам овардааст. сафари зиёда аз 200 нафар байкерон дар асоси барномаи Сагдиана 2008 гузаронида шуд. ташрифи онҳо ба тоҷикистон дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ин мустаҳкам кардани робитаи дӯстӣ бо давлатҳои номбурда арзёбӣ мегардад. бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва истиқболи рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи восе мусобиқаи кушоди бозии волейбол доир гардид. дар ин чорабинӣ 16 дастаҳои волейболбозон аз шаҳрҳои душанбе, бохтар, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, турсунзода ва шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб ширкат варзиданд. рӯзи аввали мусобиқа дар бозиҳои марказӣ дастаи вилояти хатлон ва душанбе як восе ва помир бо ҳам бозӣ карданд. дар ин майдон беҳтарин волейболбозони ҷумҳурӣ маҳорати худро санҷида барои ба даст овардани ғолибият байни ҳам бозӣ мекунанд. садҳо нафар мухлисони бозии волейбол муддати 2 рӯз шоҳиди бозиҳои беҳтарин дастаҳои волейболбозони ҷумҳурӣ гаштанд. ин чорабинӣ бо дастгирии ҷамъияти варзишии ҳосилот, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи восе ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ доир гашта ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда мешаванд. тавре ки сарпарастони ин мусобиқа шарҳ доданд, мақсади баргузории ин чорабинии варзишӣ ҷалби наврасон ва ҷавонони деҳот ба ин намуди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад.